дар 9 километр дар ҳамин бинои истиқоматии советӣ мо якта духонагаи фурӯшӣ дорем. Дар 4 ошчона ҷойгир мебошад. Худи бино аз ду тараф дари подъезд дорад. суруғаашро нишон медиҳем. хона дар 9 километр, аз ин тараф худи 9 километр ва роҳ ба сӯи Садбарг, инҷо Аманал ва аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Ваҳдат. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз ин тараф мо омадем. дар ин тараф мактаб, боғчаи кӯдакона, дар инҷо масҷид ва дар ин тараф марказҳои савдо ва боз яктаи дигар мактаби нав. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи бино ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. ду хонагах мебошад бо масоҳати умумии 37.7 метри квадратӣ бе ҳисоби балкон. дӯстони азиз, хона 3 та балкон дорад. 37.7 квадрат бе ҳисоби балкон. дар 4 ошчонаи бинои советӣ худи бино аз 4 ошчона иборат мебошад. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дораду зиёд мебошад. дӯстони азиз, аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, марказҳои савдо, бозорча ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. ҳуҷҷатҳои хона бошад 100%. нархи хона 530 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. хотиррасон мекунем, канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.